Паричеҳра Камолова, иштирокчии озмуни телевизионӣ бо тамоми овоз, дар номинатсияи беҳтарин овозхон аз миёни 10 нафар довталабони даври ниҳоии озмун дар байни духтарон сазовори мақоми аввал гардид. Ном бурда 17 сол дорад ва санъати овозхониро аз падар омӯхтааст. Ёдовар мешавем, ки озмуни мазкурро шабакаи телевизионии «Мири Россия» роҳандозӣ намудааст. Итак, победительница номинации «Лучший женский вокал» Паричеҳра Камолова, Таҷикистон. дар озмуни мазкур дастаҳои ҳунарӣ аз Россия ва дигар кишварҳо иштирок намуданд. дастаи Россия беҳтарин даста ва гурӯҳи ҷамъ аз Қазоқистон беҳтарин гурӯҳи ҳунарӣ дониста шуда, унвони беҳтарин овозхон дар байни писаронро намоянда аз мамлакати Исроил ба даст овард. озмуни бо тамоми овоз имсол бори чорум аст, ки баргузор мегардад. Спасибо проекту «Во весь голос» за то, что воплощаете мечты в реальность. намояндагони Тоҷикистон қаблан ҳам дар ин озмун пирӯз шуда буданд. Аз ҷумла Амал Ҳафизода дар мавсими аввали ин озмун дар соли 2017 беҳтарин овозхон дар байни духтарон дониста шуд ва Афзалшоҳ Сафарзода соли 2018 дар мавсими дуюм унвони беҳтарин овозхон дар байни писаронро ба даст оварда буд. Бо тамоми овоз, озмуни мусиқие мебошад, ки ҳамаи овозхонҳои ҷавони боистеъдодро ба ҳам муттаҳид мекунад. Дар он наврасону ҷавонон аз 13 то 17 солаи боистеъдоди кишварҳои Россия, Тоҷикистон, Гурҷистон, Латвия, Молдова, Озарбойҷон, Арманистон, Беларус ва Қазоқистон иштирок менамоянд. ҳадафи озмун ошно намудани тамошобинон бо мусиқии маъруфи кишварҳои иштирокчӣ аст. дар тамоми даври баргузории озмун тамошобинон мусиқии халқӣ ва сурудҳои замонавиро хоҳанд шунид, ки роҳбари даста бо иштирокчиён барои иҷро кардан дар озмун интихоб кардаанд. муассисаи давлатии Тоҷикфилм бо мақсади наворбардории филми ҳунарии таърихии Шоҳ Исмоили Сомонӣ ва филми мустанад оид ба даврони соҳибистиқлолӣ бо номи Тоҷикистон ҷиҳати таълифи филмномаҳо миёни эҷодкорон ва филмноманавистони кишвар озмун эълон намудааст. дар озмун барои беҳтарин филмномаҳо маблағҳои пулӣ пешбинӣ гардидааст. дар доираи барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 дар ҷумҳури санъати синемо рушд намуда сол то сол филмофарон ба комёбиҳои назаррас номид мегарданд. давоми сол новобаста аз шароити ба вуҷуд омада муассиса як зумра корҳои эҷодию истеҳсолиро анҷом дод. дар соли 2021 таҳияи филмҳои мустанад дар мавзӯъҳои 30-солагии истиқлоли давлатӣ, ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бемории сироятии коронавирус дар назар дошта шудааст.